ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми мошинхар, ҳама каса хуб ҳастен, зиндаву сарбаланд бошед. Дӯстони азиз, омади моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак мегӯем. Марҳамат, имрӯза навори беҳтарин штега, яъне ки мошинҳои фурӯшӣ буркаш аз ҳар минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Касоне ки дӯстони азиз мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, мошин, хона, замин, ягон трактор, аппарат, хулоса камаз дошта бошед, ҳатман дар WhatsApp 911 32 43 44 суратоша ё ки видеоша қатъи маълумотҳои пуррашро кунед, реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстон, раҳмати калом барои дастгиритон. Касоне ки дӯстони азиз телеграм доштагӣ бошед, ҳатман бодед дар телеграм канали мо подписатсия кунед. Раҳмати калом барои дастгиритон. Зиндаву сарбаланд бошед. ба ҳаматон тамошобино фароғатро хоҳон ҳастем. салом дӯстон, беҳтарин хабар барои муҳоҷирон. Марҳамат, бизнеси тайёр аз 600 рубл то 3000 рубла, яъне ки бизнеси кроссовки мебошад. дӯстони азиз, бародармон интернет-магазин дорад ки беҳтарин нархҳо ҳастанд ва беҳтарин качествени мебошад кроссовкиҳошон ва ссилкаи телеграм каналшо дар таги комментарий мондаги ҳатман дорем подписатсия кунед. ҳамрӯза аз нарху навои кроссовкиҳо ва аз моделҳои нав бохабар мешавед. инҳо дӯстони азиз танҳо оптовӣ фурӯхта мешавад, тамоми ҷойҳои Федератсияи Россия доставка мекунад. марҳамат, рақамҳое ки дар экран мебинед метавонед дар рақамҳош муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Камази фурӯшӣ ҳастай соли баромадаш 1993 сол мебошад. балонош гуфтаги ки 60% ҳастай яксола ҳуҷҷат дорад ва қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Хӯросон нархша дӯстон 95 000 сомониш мега, боз муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, касоне ки трактор доштагӣ бошад, гуфтаги ки алиша меша ба ягон трактори МТЗ 80. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби камаз мондагӣ метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар 907 06 13 20, яъне ки WhatsApp дорад дӯстон. тариқи WhatsApp метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо камази фурӯшӣ мебошад. соли баромадаш 1991 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гуфтагие ки балонош састен бениҳоят хуб, 10 та балони пачка дорад. документҳои солонаш бучидагӣ қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархи камаз бошад дӯстон 95 000 сомониш мега, боз иншоалло ки муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, хулоса ягон камбудивар аз худ надорад, ба кор тайёр мебошад. марҳамат, рақамҳо барои тамос 988 61 94 60 метавонед муроҷиат кунед. раҳмати калом барои дастгиритон. дӯстони азиз, самосвол шакман дулла мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ, нави пачка, соли баромадаш 2017 сол. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш бошад 262 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 990 55 55 56 метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, мошин, хона, замин, ягон техника, трактор, ҳатман дар WhatsApp 911 32 43 44 суратоша қатъи маълумотҳои пуррашро кунед, реклама карда иншоалло фурӯхта медиҳем. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. грузовой борутовой Форланд мебошад. бародари азиз, соли баромадаш 2013 сол. сарошна фурӯхта мешавад. гуфтаги дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ба кор тайёр мебошад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархиш бошад дӯстони азиз 55 000 сомониш мега. рақамҳои соҳиби камаз 907 07 33 60 метавонед муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, 5 июли моҳ самосвол Шагман астай соли баромад 2014 сол. Моториш 340 мебошад. Дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Хулоса ягон камбудивар аз худ надорад, ба кор тайёрай. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 239 000 сомониш мегаҳад. яъне ки дӯстон кам истифода бурдагӣ ҳастед. Рақамҳо барои тамос 937 70 80 90 хади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти анидхашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, бисёр аз подписчикон менависанд акай насимтаҷа илтимос ягонта зил ва давози банавор биги. Ина марҳамат бо дархости подписчико ҳастай. Дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. соли баромадиш 1988 сол. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. нархаш бошад 51 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 918 84 41 18 хади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, яъне ки газ 53 ёфтем бо нархи арзон. марҳамат бо дархости подписчико ҳастай. соли баромадиш 1989 сол. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Деваштиҷ. ба кор тайёр мебошад. нархша 34 000 сомониш мегаҳад. камтар дигар, яъне ки саводо дорад. саводо дар назди ҳамин техника. рақамҳо барои тамос 929 74 74 73 76 хади метавонед дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боз як то дигар ҳастай бо нархи арзон газ 53 соли баромадиш 1988. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Мастчоҳ. наша бодри азиз 30 000 сомониш мегаҳад. рақамҳои соҳиби газ 53 дӯстони азиз 928 22 26 25 хади ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра анидхашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ба мову шуморо ба хеле намезибад. ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман яктая лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. камази фурӯшӣ ҳастае ки соли баромадиш 1980 сол. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 120 000 сомониш мегаҳад. саводои хуб дорад гуфтагиай. рақамҳо барои тамос 987 73 73 78 хади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 10 июли моҳ самосвол маз мебошад. соли баромадаш 1983 солай. гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. аккумуляториш нав часпондагӣ. нархаш бошад 43 000 сомонӣ дӯстон фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 883 48 00 77 хади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, бисёр аз подписчикон менависанд ки акай насимтаҷа илтимос ягонта мошиное ки бочкадор, яъне ки водовоз мебошад.
марҳамат якта бо дархози подписчикҳо ёфтагиам барои шумо пешкаш мекунем. соли баромадаш 1999 сол. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. хулоса бочкаш гуфтагӣ ки нави пачка аст, ягон камбудии ва расхор надорад. нархаш бошад 39 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 788 20 00 01 қадим метавонед ба ҳамин рақаму дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон газ 53 мебошад. соли баромадаш 1990 сол. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гуфтагие ки ба кор тайёр ҳастай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 27 000 сомонӣ дӯстон фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 918 10 68 87 қадим метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, самосвол маз мебошад. соли баромадаш 1994. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархаш бошад 68 000 сомонӣ дӯстони азиз фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 35 55 85 97 қадим метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашро аз худи соҳибашон дастрас кунед. шаҳрёнар ба хотири меҳнатои мо ҳатман яктаи лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, ин охирин мошини фурӯши мунасиб дар навори имрӯза, яъне ки газ 53. соли баромадаш 1983. 6 баллони пачка дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархаш бошад 43 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 901 09 05 00 қадим метавонед муроҷиат кунед. раҳмати калон барои дастгиритон дӯстони азиз. худованд нигаҳбон бошад. зиндаву сарбаланд бошед.